Салом арз мекунам ба ҳамаи онҳое, ки маро мешунаванд. Мо дарси забони англисии худро идома медиҳем. Аз ҳамаи шумо бахшиш зиёд мепурсам, ки муддати дароз, қариб ки тақрибан 8-9 моҳ мешавад, яъне мо дарсҳоро мунтазам ба роҳ монда натавонистем бо якчанд сабабҳо. Айни ҳол мо дарсҳои худро идома хоҳем дод. Курси навбатӣ, яъне Elementary ном дорад. Курси навбатӣ аз қисмҳои зерин иборат хоҳад буд: speaking, яъне гапзанӣ, listening, шунидан, writing, навиштан, reading, хондан. Яъне бо гузаштани 15 дарс. Хоб, ман дар ин ҷо менависам Elementary 15. Яъне чуноне ки ваъда дода будам, 15 дарси аввали мо beginner 15 дарсро дар бар гирифта буд. Аллакай ҳамаи 15 дарс дар сайт ҳаст ва инчунин 15 дарси дигар курси, яъне уровень и elementary хоҳад буд. 15 дарси дигар, ки дар худ, яъне ҳамин қатор чизҳоро дар бар хоҳад гирифт, яъне гап задан, шунидан, навиштан ва хондан. Хоб, бо гузаштани ҳамин 15 дарс, бо фаъолона гузаштани ҳамин 15 дарс ва тамошо кардан, иҷро кардани ҳамаи матнҳо, машқҳо, шумо яъне забони англисиро хоҳед аллакай кам кам, яъне мисол, агар гап занем, амрикоӣ агар забони англисиро, мисол, 80% гап занад, одамоне ки аллакай дар уровень и баланд ҳастанд, 50% гап мезананд. Elementary гӯё аллакай шумо 15% забони англисиро гап занед. Яъне шумо дар кӯча меравед, чӣ хел, чӣ дар кор, аллакай чизҳои elementary, яъне чизҳои оддиро хоҳед омӯхт: гап занишро, шуниданашро, яъне бо шумо агар бо забони оддӣ гап занад, шумо аллакай мефаҳмед, ҳамчунин навиштан ва ҳамчунин хонданро. Хоб, ногуфта намонам, ки аллакай мо дар Инстаграм ҳам канал кушодем. Номи канал «Англисӣ меомӯзам» мебошад, бо зерхат, яъне «Англисӣ зерхат меомӯзам». Хатчаи поёнӣ мегӯянд, зерхат мегӯянд. Хоб, шумо инчунин метавонед дар Инстаграм ҳам подписаться кунед. Дар он ҷо видеоҳои, яъне кӯтоҳ кӯтоҳ мебошанд: чӣ гуна, мақсад, ягон ҷумларо тарҷума кардан ё чӣ гуна дуруст истифода бурдани ягон калима, матн ва дигар дигар. Ва ҳамчунин дар сторисҳо, яъне видеоҳое хоҳанд шуд, ки ман бо забони англисӣ гап мезанам, барои он ки шунавоии шумо беҳтар шавад бо забони англисӣ. Инчунин як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки мисол, дар баъзе ҷо ман ҳамаи комментариҳое, ки шумо менависед, ба инобат мегирам, ба назар мегирам. Яъне сатҳу сифати овоза баъзеҳо гуфтанд, сатҳу сифати видео, мо ҳамаша ба назар гирифта, беҳтару хубтар мегардонем, иншоалло. Баъзе нафарҳо, мисол, мегӯянд ё менависанд, ки мисол, ман вақте ки writing мегӯм, мегӯям, мисол, баъзеҳо мегӯянд: «Вай writing не, writing». Мисол, ё ман, мисол, агар бо забони оддӣ шумо қати гап занам, мисол, «Hello, how are you doing?», мисол, баъзеҳо мумкин ки эрод гиранд, ки мумкин ки «how are you doing» не, бояд ту «how are you doing» гӯӣ. Ман, мисол, кӯшиш мекунам соддатарин роҳа истифода барам. Мисол, бо забони англисӣ агар гап занем, I am trying to use the easy way. Агар ман, мисол, чуноне ки ман вақте ки бо амрикоиҳо суҳбат мекунам, ман, мисол, озод суҳбат мекунам, мақсад, кӯшиш намекунам, ки соддаю осону соддатар карда фаҳмонам. Мисол, I am trying to use the easiest way, for example. Лекин ман вақте ки бо шумо, донишҷӯёни азиз, гап мезанам, ман кӯшиш мекунам соддатарин роҳро истифода барам, то он ки шумо зудтару хубтар бифаҳмед. Барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам, ки агар эродҳое, ки нисбати чӣ гуна талаффуз кардан баъзан вақт хоҳад буд, ман кӯшиш мекунам соддатарин роҳ истифода барам. Мисол, чуне ки забони русӣ вақте гап мезанед, шумо акцент ҳаст, ки мисол, шумо фаҳмо аст. Агар мисол, бо забони русӣ хуб гап зананд, агар, мисол, агар руси тоза гап зананд, мисол, баъзеҳо бо мушкилӣ мефаҳманд, лекин тоҷик бо тоҷик забони русӣ гап мезанад, мефаҳманд. Мақсад, масъалаи акцент. Хоб, ҳама чизе, ки дар бораи курси Elementary ҳаст, ба фикрам, фаҳмондам ба шумо. Хоб, аллакай дарси якуми курси Elementary ро дар ҳамин канал мунтазир бошед. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ҳар онҳое ки, ҳар касе ки забони англисиро медонад ва ё омӯхтанӣ ҳаст, ба канали Инстаграм «Англисӣ меомӯзам» обуна шавед. Дар зери видео ҳам ссылка шро мемонам. Барои чӣ мегӯям, ки ҳам одамҳое, ки аллакай англисиро медонанд? Барое ки дар он ҷо уровень, яъне уровень аниқ нест. Ман дар Инстаграм, мисол, дар он ҷо уровень и аниқ нест. Ман намегӯям, ки аз нол сар мекунам ё аз боло. Ман мисол истифода мебарам. Мисол, шумо чӣ хел мегӯед «обои клей кардан дар танаи деворро» ба забони англисӣ чӣ хел? Мақсад, коре мекунам, ки ҳамон одамое, ки англисиро медонанд, бо обуна шудани ҳамин канал Камкам англисиро мефаҳманд, меомӯзанд, суҳбат мекунанд баъзан вақт дар прямой эфирҳо, барои он ки, яъне, такрор шавад, аз ёдашон донистагӣ чизашон набарад. Ба ҳамаи шумо муваффақият, бурдборӣ хоҳам. Дарси аввали курси elementary ро дар ҳамин канал интизор бошед. Сарбаланду хонаобод бошед.